вохӯрии роҳбари палати савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон бо аъзоён дар толори меҳмонхонаи суудиён баргузор гардид. Ҳамоишро раиси палати савдо ва саноати вилоят оғоз намуда афзуд ки ниҳоди мазкур барои рушди соҳибкорӣ, истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир, муаррифии молу маҳсулоти ватанӣ дар хориҷи кишвар заминаи воқеӣ гузоштааст. ӯ илова намуд, фаъолияти васеъи соҳа имкон фароҳам овард ки бештари маҳсулоти истеҳсолшуда дар берун аз марзи кишвар низ харидорон ва муштариёни худро пайдо намояд. дар ҷараёни мулоқот роҳбарияти палати савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон аз дастоварду пешрафти соҳа сухан гуфта, илова намуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушди соҳибкорӣ, таҳкими бахши хусусӣ, таъсиси ҷойи кории нав тадбирҳои амалӣ меандешад. зикр гардид ки маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар афзун гардида, дар ин давра шумории корхонаҳои истеҳсолӣ дар қаламрави мамлакат афзуд. ҳамчунин ин нишондиҳанда дар вилояти Суғд низ зиёд гардид ки барои истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ коркарди он заминаи воқеӣ мегузорад. қайд карда шуд ки бо мақсади беҳтар муаррифӣ намудани фаъолияти соҳибкорони кишвар озмуни ҷумҳуриявии 35 шарики эътимодноки сол дар соли равон эълон гардид. озмун имконият медиҳад ки самти фаъолияти соҳибкорон муаррифӣ шуда нишондиҳандаҳои соҳа боло меравад ва барои пайдо намудани шарикони ҳамкор имконияти бештар фароҳам меоварад. сол аз сол маҷмӯи маҳсулоти дохилии мамлакат рушд карда истодааст ки ин яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакат мебошад ва саноатикони босороти кишвар дар вилояти Суғд дар амал татбиқ шуда истодааст ки имрӯзҳо якчанд корхонаҳои азими саноатӣ ва фаъолият оғоз намуданд ва ин корхонаҳо ҳамашон маҳсулоташон ба содирот нигаронда шуда воридот ивазкунанда мебошад. ва дар имрӯза вохӯрии раиси палати савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита бо худи аъзоёни палата гуфтушунӣ доир намуданд, фикру пешниҳоди онҳоро доир ба боз ҳам беҳтар шудани фаъолияти онҳо ва боз зиёд намудани ҷойҳои нави корӣ, ташкили корхонаҳои муштарак ва боз ҳам иқтидори содироти онҳоро зиёд намуданд ва дар давлатҳои хориҷӣ иштирок намуданашон дар намоишгоҳҳои хориҷӣ ва дарёфти ҳамкорони боэътимод баста ин шартномаҳои ҳамкорӣ гуфтушунӣ доир намуданд ва фикри пешниҳодҳои инҳо ҳамаш ба нақшаи кории палати савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мегардад ва барои дар алмақ татбиқ шудани ин пешниҳодҳо корбарӣ карда мешавад. дар ҷараёни ҳамоиш аъзоёни палата иштирокдорон доир ба масъалаҳои муҳими соҳа табодили назар ва мубодилаи афкор намуданд. шароити хуби фаъолият имкони ҳарчи бештари истеҳсоли маҳсулот гардида дар ғанӣ гардонидани бозори дохилӣ ва ба роҳ мондани содироти он замина мегузорад. барои муаррифии дастовардҳои мо ҳам дар дохили кишвар ҳам берун аз он хидматгузор бошанд. аз ин нуқтаи назар ман фикр мекунам ки ин муфид буд барои рушди мо соҳибкорони вилоят ва гуфтам мумкин аст ки барои ҳамчунин рушд додани боз ҳам ҳунарҳои мардумӣ, ҳунарҳои миллии гузаштагона мо. саноати кунонӣ чун ҳадафи чоруми миллӣ имкон хоҳад дод ки Тоҷикистон солҳои наздик дар ҷаҳон чун давлати содиркунанда бо номгӯи зиёди маҳсулоти рақобатпазири саноатӣ муаррифӣ шавад. яке аз роҳҳои босурати паҳн намудани ҳунарҳои мардумӣ ин аз ҷониби сайёҳон харидорӣ шудани армағонҳои миллӣ аз ҷумла маҳсули дастони ҳунармандон дониста мешавад. барои мо ҳунармандон бисёр имрӯз имкониятҳои нав ба навро ба мо фароҳам оварданд. ин ҳам бошад барои ривоҷу наврақ додани соҳаи ҳунармандӣ мебошад ва дар оянда мо кӯшиш мекунем ки ҳунарҳои мардуми худро боз рушд диҳем, сайқал диҳем ва дар оянда бо ҳамкории палати савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзандии худро гузорем. барои ба роҳ мондани муносибатҳои корхонаҳо чӣ дар дохили кишвар ва чӣ берун аз он нақши палати савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон хело калон аст. бо кӯмаки палата соҳибкорону тоҷирони тоҷик дар намоишгоҳҳо ва ярмаркаҳои байналхалқию минтақавӣ ширкат меварзанд.